Я вообще. Бисмиллах. Сарте, сарте, сарте. Машаллах. Даст сабук буда яка. Сиска, озод. Сарте. Сарте. Маш, нафас бир. Аллоҳ, боқи дар хонаи Худо дастгира фуромӯш накунед. Лайкҳои бепула шата қадр бизанед. Шери Аллоҳ. Чо кардӣ ку камтарак нақл ку? Ҳамин копчик. Ҳамин копчик. Ҳамин ҷа. Як точка болои ин ҷа бу. Саҳар ҳамин шиштан хестан наметавонам. Исм нишон кун. Ай! Я вообще. Як точка ҳаст ки ҳамира меҷиқи кун, ади спош мемонад. Асёвиши нерва ҷиқдага. Груднаяды. Бале, бале. Протрус шудага. Стумон чиқдага нервада часпидага. Як точка, ду точка, се точка вазмина. Вообще вазмина. Ай худо шифои комилаш бита. Бародари шумо дуогӯ бошед. Амин. Бро шумо. Ай, метавонӣ бародар ёрдам кунӣ? Метавонам оста. Оста оста. Ай, офарин хеле дохи бародар. Пир ду. Чанд надор омадӣ? 32. Дусо. Пой чавда хушо изда наметавонам. Наметавонӣ? Боз камтар чо мепарад. Чо? Ай, субҳоналлоҳ, учқана метмехтан. Суи ҳамдала дар ташкамат монем. Бехора хора кидга нахей. Бисмиллоҳ бугу. Ваҳ, ҷиб точка ҷи яга мезанад. Хун ҷиё гирифтам. О, ҷиё қабул ки. Бигриза. Ин ҷура коала даста часпонде, коала. Нигоҳ намекунам. Нигоҳ накун. Бисмиллоҳ раҳмони раҳим. Аллоҳу акбар. Ухриҷ аллоҳ. Ҳаракат, ҳаракат кун. Ла илаҳа илlalloh Муҳаммад расулуллоҳ гуфта иншоаллоҳ хориҷ мешавем. Аллоҳу акбар. Нафас талаб мамошам. Маҷнун тараф. Азои бадан. Дурам зиёни зиёни вазмин дорӣ, фаҳмидӣ? Зиён дорем, баъд мегӯем ҷондар мена, ӯ ҷондар мена, бихоне хутуна охи, бихоне баъд биёрем ҷа. Ки ҷавад Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Айша. Учхта, учх шама. Учх. Чокат брумесан? Худо ҷон бигӯ. Боз бе наро шол бе исми намон ҳақиқат занмуш. Дилит беҳазор шуд гап занам. Фаҳмидӣ якаш? Ки дар ҳамин ҳолатам мумкин е буромадан шуд. Ҷо шудам. Ҷо шудам. Аллоҳу акбар. Ҳамҷадам. Аллоҳу акбар. О, қувват мегирам бестум, а? Саз кухтам. Сарт, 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 ором, ором. Ох, хорош. Учхта, шикам, арҷуман. Инҷа бугӯш. Ши. Ой, ой, ой. Бисмиллоҳ бугӯ. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Бо зури мени, а? Раст мекунӣ? Расида ки ба қадри саломатӣ расид. Вақти нағзи сози саломатитон хубай, ба қадрш намерасид. Анака дараҷат мега эй кош ке чӯ ман сари вақт наомадам, эй кош ке чӯ ман эҳтиёт накардам. Дар ҳамин ҳаёт ду чиз меояд зарурай. Яке саломатӣ, дуюмаш хонаи худо рафтан. Ҳаминро жалед накунед дар ҳаёт. Бисмиллаҳ. Сарихта, сарте. Сарихта. Чока дила? Дила сиз чӣ? Я бисмиллаҳ. Сахт накунед. Иншоаллоҳ қариб. Дуогӯ бошем барои шумо, иншоаллоҳ қабул мешавад. Ҳамин мегӯянд ки ғариба иншоаллоҳ дуош қабул мешавад. Тез беморро дуо кунем. Чӣ медонем ки дар ин Москва, дар ин Россия чандин одамо ранги ҳамин бародар бемор бошанд. Маша шифои комил. Бас, сиз. Ҳуши почаки хушрӯ. Акаҷон, дард гумшиде. Дард гумши? Акаҷон. Ина иншоаллоҳ хеле хуб ши, балки пурра қапида нашид қапида буд, а? Ку пуштача бардо билам? Бардо. Ана хел, бод гаришон. Онҷо коло дард дорад. Коло қадам бардо. Акаҷон, баз. Тамом, тамом, тамом. Ясикун. Тамом, тамом. Уф. Тамом, тамом. Уф не, субҳаналлоҳ, алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ. Уфу, уфу хосият хуб надора уф гуфтан. Хеле, хеле чозуну бес. Анам хел. Хам анам хел. Аллоҳу акбар. О! Ухруш! Ухруш! Ҳаракат ки буро бад сош. Буро ҳаракат кун. Буро бад сош. Хори шаван бах, буро. Ҳаракат, ҳаракат. Бисмиллоҳ, ба ҳаракат буро шинох, сел шун бадбахтор ай танат сар гирифт, озод чави охи. Ҳа? Чанд сол шуда бадан та? Чанд сол шуда бадан та? Чанд сол шид? 2007. Чанд сол шуда бадан та ё? Оғоз шади дига шидист. Бадбахто наметавонад. Буро як ки ҳаминҷа ҳамин зулма ба дарда қабина намебуроям. Баъди хелаки бачаҳо иҷа шӯхӣ надорад. Ҳар як инсона айсо дар ҳамин ҷин якм дар ин буғумош ҷо мешавад. Иҷо як буғум ай ҷои як чи аст, ҳамонҷо ҷо мешавад, ҷойгир менақча. Элеча мекуна, масалан ҷо мекуна хча, баъд ососа инсона меҷиқа. Аввал хча ҷо мекуна, баъд аввал сразу дар ҳамин буғумо ҷо мешавад, мушако да. Барое ки ҳамин инсона ғалтондан, бояд слаби кунад, слаби ҷо шавад. Ҳамин бародар аз ҳамон ҷоша ки задестан, дар ҳамонҷа масалан дар ҳамин бетоқа шудам, шояд буромаданиям. Иншоаллоҳ баъди худо хоҳад меравад дуохона, иншоаллоҳ ҳамаш нав мешавад. Хеле хуб шид, хеле сабук шид. Хуб хеку? Созӣ? Эй красавчики. Хуб хел сураҳ гар ку. Бисмиллоҳ, ҳа. Усубра ку субра. Сена ман яка, бишин хез ку, бишин хез амҷа. Биё, бисмиллоҳ. Ба, як, бихале ка тесте. Почо сабук шид? Иншоаллоҳ ку почо дехе бардор, барошта натунисти барои бибурдан. Хел бо дигари шаб. Чӣ хела? Эй машааллоҳ. Эх хамша кун. О, айн нигоҳ кунӣ. Эй. Як полни хатавой шудага иншоаллоҳ якай ман. Гӯш якаҷон, майка тапушу бишин як маномадиш кунем. Тамом. Бисмиллаҳ. Сартихта. Э озод бир. Озод. Ай машааллоҳ. Сарте, сарте, сарте. Машааллоҳ. Дасту сабук буда яка. Сизка, озод. Сарте, нафас бро. Почота хек, диққат кун. Ин салдар бача шидӣ иншоаллоҳ. Хеле сабук шидӣ охи, диққат почота. Почота диққат кун, диққат. Тамом. Бараки бес. Ита серма серма нашим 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 дай ҷай дай. Бокун тарафи ма. Тарафи ма. Кам тараки дига азобуд метем баъд тамом. Саска. Ята сардамо? Охе. Озод. Сарти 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 сарти. Бода диққат кун бола биша. Шит, шит, шит. Сарти. Ой, машалло, бойсан. Бой пара. Бой пара то бихӯр. Ята сардамо. Ой, машалло. Дядя, почуша бихал. Бакуш бес. Бисмиллах. Сартин. Озод. Нафас абра. Сартин охин. Ой, машалло, сарт. Сарт озод. Нафас абра. Аллоҳу акбар. О, вай, вай, стимрат бромад. Стимрат гиҷо бромад? Пас каде. Хе, хе, ором куди сатана худ пештам. Саска. Бисмиллах. Ам суб миён Воспаление. Иншаллах. Хаҷо. Меган ки на ба худо савоб шудам. Меган на на. На ки маим тун мекунам. Апас не. Сар лячаве. Иша. Иша. Ҳарчама. Ҳарчама. Озод бигихта. Ой, машаллах. Вот это подарок называется, меган ира. Сате. Сате. Чала да гап ненекирам. Ира бигирим яна гап некишам. Ой. Хо саймун ҷоша нагириш. Запрос бисёр меша хонада. Аҳа. Бихел ҷа куя нишон дай бачаҳакора ку чи хеле ку ку бихеста метунӣ? Субҳаналлоҳ ку бидависизу. Беҳтарин. Рост шид, рост шид. Наметунисӣ? Ку хе почота хе бардор кисизу? Аҳа. Оҳ, ба худо беҳтарин. Беҳтарин на? Ку бишим хез ку инҷо бишим хез? Машааллоҳ. Хе хам. Ан оҳ, ба худо. Бес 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 бес. Кам тарак бес. Тамом. Хай, худованд ҳаматона шифои комил битаву. Беҳтарин. Даст савоб да. Ба худо. Хай. Чӣ гуфтан? Розӣ ҳастӣ кори мо? Сад маротиба оз на гарангам. Барои гарани. Гӯш ки ҳозир шумо як ҳолат ҳастен ки шалпар мешин баъди. Фаҳмидӣ? Шалпарӣ аз ҳисоби чи? Аз ҳисоби ки хунтон навака циркулятсия кардан мена, гардиш кардан мена, мо бояд 2-3 рӯз кор накунем. Раг пайванд ҳуши, медонам ира? Раг пайванд ҳуши. Мо бояд не не, 2-3 рӯз кор накунем, мумкин нест. Пӯшен, ғавз пӯшен ки шамол мехӯрем. Хоб? Барфа 2-3 рӯз набардод, баъд мекунӣ шофе. Хай, худованд нигаҳбонтон шумо, боқӣ дар паноҳи худо дастгирия фаромӯш накунед. Лайкҳои бепула шата қадр бизанед.